Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе, дастур додааст, ки кормандони милисаи пойтахт ба мактабҳо рафта аз ҷинояткорӣ миёни ноболиғон ҷилавгирӣ кунанд. Муҳсинҷон муҳаммадӣ, сухангӯи идораи умури дохилии Душанбе, рӯзи 28 апрел дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, охири имсол кормандони милиса ҳар панҷшанбе ба донишгоҳ мактабҳои миёна рафта бо муҳассилин суҳбат мекунанд. Ба қабли манбаъ, ба ҳар мактаб ва донишгоҳ то 4 маъмури милиса хоҳанд рафт. Кормандони корҳои дохилӣ дар бораи одоби шаҳрдорӣ, пешгирӣ аз ифротгароӣ ва нашъамандӣ дар байни ноболиғону ҷавонон суҳбат мекунанд, таъкид кард сухангӯи идораи умури дохилии Душанбе. Шаҳрдори Душанбе дар ҳоли милисаҳоро ба мактабҳо мефиристад, ки қаблан мақомот гуфта буданд муноқишаҳо ва бахусус мужзании гурӯҳӣ дар байни ноболиғон якбора афзуда мақомотро ба ташвиш андохтааст. Абдураҳмон Аламшоҳзода, муовини вазири умури дохилӣ, охири ҳафтаи гузашта дар ҳузури вакилони мардумӣ дар маҷлиси намояндагон гуфт, дар 3 моҳи гузаштаи имсол ҳуқуқвайронкунии ҷавонон дар кишвар, асосан мужзании гурӯҳӣ, назар ба ҳамин давраи соли гузашта 40% афзудааст. Ин ҳам андешидани чораҳои заруриро тақозо менамояд, гуфта буд ӯ.